Ассалому алайкум бардоро, салом бар ҳама подписчикони канали Автотачкистан. Бардоро хуш омадед ба канали мо. Дар навори имрӯза якчандта мошинои ҳархела арзона мондагием ҳамашон бо дархости шумоя. Дар навори имрӯза ҳастем мошинҳои Daewoo Nexi ва Daewoo Tico ҳамашон бо нархҳои арзонай. Бардоро кадоме аз шумо агар мошинҳои фурӯшӣ дошта бошед, дар рақамҳои рӯи экрандагӣ дар имо ё ватсапи мо сурат ва маълумотро равон кунед. Мо дар наворкунанда пешкаши харидорӣ мекунем ва бардоро дастгирӣ кунед, дар канал подписатсия кунед, давидонаро лайкҳоро бизанед ва дар комментар ҳатман фикротонро бинависен. Дар канал подписатсия кунед, то ки аввалин шида наворҳои моро тамошо кунед. Бардоро видеоро поделитсия кунед дар имо ватсап ва мезгарем ба мошинҳои фурӯшӣ. Якум мошини фурӯшии мо бардоро Daewoo Nexi мебошад ки соли бариш 1996, объеми мотори 1.6, сӯзи 4 бензин газ. Коробка передачаш механикае ва дар инҷо соҳибаш гуфтааст ки мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад, ягон камдиву расход надорад. Утилизация дорад, ҳуҷҷатҳош бучиштага, мошин ҳолаташ беҳтарин. Мошина фақат мегирӣ, ҳуҷҷат мекунӣ, тамом. Мошин 100%, мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Нарша 9,000 сомонӣ гуфтааст ки боз савдо ҳам мешавад. Рақамҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани мо шумо. Бардоро дастгирӣ кунед, дар канал подписатсия кунед, давидонаро лайкҳоро бизанед ва дар комментар ҳатман мошиное мехозед ки тона номашро бинависем. Мо ҳамномади мошинҳоро, наворҳоша бисёртар мекунем ва дар комментаре ҳатман фикротонро бинависед. Бардоро видеоро поделитсия кунед дар имо ватсап ва дигар сайтҳо. Бардоро дастгирӣ кунед. برای شفا و تبابت دردهای شما شرکت داروهای گیاهی پیشنهاد میکند سمیوون برای آنهایی که لاغر هستند و میخواهند وزن بگیرند. ام پلوس اپیمدیوم گردش خون را خوب نموده برای همخوابگی نیرو میبخشد. ملحم پیگمنت برای بیماری های پسریاز و سفیدشوی پوست. بینداکس برای ریزانیدن کرم های معده و روده. میناکسیدیل برای سبزانیدن موی سر و ریش. کرم فریک برای دراز نمودن مهلت همخوابگی. روغن خیلبی برای ریزانیدن سنگ های گرده و تبابت آن. فاتزارب برای کم کردن وزن زیادتی. دسترس نمودن داروها به تمام شهرهای روسیه و جمهوری تاجیکستان به طور رایگان عملی می شود. ماشین اوتی ما بردارو Daewoo Nexi мебошад ки соли бариш 2008, объеми мотори 1.5, сӯзи 4 бензин газ. Коробка передачаш механикае ва дар инҷо соҳибаш гуфтааст ки мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Мошин алиш мешавад. мошин ягон камдиву расход надорад. мотор, коробкаш, ходовош 100%, балонош навай, документош яксола, документҳои солона дора. Бардоро утилизация дора, аккумулятораш навай. мошин ягон камдиву расход надорад. хулоса бардоро мошина фақат мегирӣ, ҳай мекунӣ. мошин қарор дорад дар шаҳри Турсунзода. нарша 39900 сомонӣ гуфтааст ки боз савдо ҳам мешавад. рақамҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани мо шумо. мошини фурӯшии мо бардоро Daewoo Tico мебошад ки соли бариш 1994, объеми мотор 0.9, сӯзи 4 газ. коробка передачаш механикае ва дар инҷо соҳибаш гуфтааст ки мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. ягон камдиву расход надорад. ҳама ҷош 100%. мошина фақат мегирӣ, ҳай менӣ. мошин тамоман расход надорад. ҳолати мошин беҳтарин аст. мошин қарор дорад дар шаҳри Турсунзода. нарша 23000 сомонӣ гуфтааст ки боз савдо ҳам мешавад. рақамҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани мо шумо. бардоро лайкҳоро бизанед, дар канал подписатсия кунед, то ки аввалин шида наворҳои моро тамошо кунед ва дар комментар ҳатман фикротонро бинависед. агар кадомеда ки Tico дар кор бошад, Tico бинависед. як навор дига Ticoро сирожна мошини фурӯшӣ бардоро соли бариш 1999, объеми мотори 1.6, сӯзи 4 бензин. коробка передачаш механикае ва дар инҷо соҳибаш гуфтааст ки мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. ягон камдиву расход надорад. ходовои коробка ҳамаш 100%. моторш нав кардагиай. балоно миёнае. ҳолати мошин беҳтарин. ходовои 100%, коробка ҳама 100%, ҳама ҷои мошин 100%.
мошин техосмотр дора, утилизатсия ҳуҷҷат надора. нархи мошин бениҳоят арзонай бардоро. нархи ахирша 8000 сомония савдо намешавад. фақат харидорои конкретна занг бизананд. мошин дар ноҳияи Данғара қарор дорад. марҳамат, рақамҳои телефоншон дар рӯи экран. дар ҳамин рақамҳо ватсап ҳам ҳастая. бисёри вақт кор намекунад ватсап. расои мақсадам прамои занг мезане, қисшон гап мезане. нархи мошин нархи ахирша 8000 сомонӣ. мошин бениҳоят арзонай. фақат утилизатсия ҳуҷҷат менӣ, тамом. дигар ҳама ҷойи мошин 100%.